салом алейкум, хуш омадед ба канали хукуқшинос Ширин Иброн. Ва рӯзҳои охир зиёд инсонҳо мепурсанд ки ҳамин госуслук чи аст ки баъзеҳо истифода мебаранд, мо сарфам намеравем. ман медонам ки зиёд муҳоҷирон забони русиро хуб медонанд ва онҳо интернетро хуб мефаҳманд ва барои ҳамин госуслук доранд. дар хона нишаста госуслукро истифода мебаранд, яъне ки тамоми саволҳое ки ба ФМС доранд, ҳуҷҷатсупорӣ доранд, гирифтани РВП, вид на жительство, гражданство, чӣ саволҳое доранд, метавонанд ба воситаи ҳамин госуслук истифода баранд ба монанди ҳамин шаҳрвандои Русия. дар ин саҳифа ки дар омадед ба воситаи Яндекс, яъне вы найдете государственные услуги для иностранных граждан. шумо ки русия хуб донед, марҳамат дароед, худатон регистратсия кунед. ҳамин якум дуюм этапа мегузаред, сеюм этап подтверждение мешавад. инро почта Россия ё ки МФЦ подтверждад мекунад. шумо метавонед ба телефони мобили худ ҳамин госуслуга истифода баред ва фаромӯш насозед ки регистратсия ки кардед, баъдан подтверждение дар почта Россия гуфта мешавад ё ки дар МФЦ. ва бинед получение СНИЛС. шумо без СНИЛС ин саҳифаро кушода наметавонед. СНИЛС аз пенсионный фонд мегиред ҳатман. ва бинед ки адреси тамоми ФМС-ҳои Русия аст. кадом ФМС ки ба шумо лозим аст, ҳамонро аз ҳамин ҷа меёбед. вақте инро зер кардем, масалан гирем мехостаги ҳамон ФМС-тона шумо метавонед ки истифода баред. масалан ман шаҳри Москваро гирифтам, мана роҳбараш дидед, яъне ки роҳбари ҳамон ФМС дидед, пурра навишта шудааст. руководитель Казакова Валентина Львовна, телефонаш аст, мана веб-сайт дорад, мана электронни почта дорад, мана электронни қабулгоҳ дорад, мана адреси ҳамон ФМС пурра ҳаст. метавонед ки ба воситаи почта пешниҳод кунед ягон ҳуҷҷат, ягон дархост. мана жалоб бошад, масалан ҳуқуқи шумо вайрон шуд, жалоб мекунед. яъне дидед пурра ҳамон ФМСи шумо ҳамаш ҳаст. ҳозир ҳама ба воситаи электронни почта ариза пешниҳод мекунанд, ягон шикоят пешниҳод мекунанд, ягон савол доранд мепурсанд, ягон оиди ҳуҷҷатҳо, ҳама ҳозир электронӣ шудагӣ. барои ҳавай метавонед ки бемалол шумо истифода баред ҳамин госуслугро. ва хоҳиш мекунам ки нафароне ки ҳамин видеоро аз аввал то охир мебинед, сарфам агар мабодо нарафтед, ба МФЦ ҷои зист муроҷиат кунед, ҳатман ба шумо мефаҳмонанд. МФЦ. лекин ҳатман фаромӯш насозед ки регистратсия дошта бошед, электронни почта бояд шумо дошта бошед ва СНИЛС бояд дошта бошед. СНИЛС чӣ хел ҳуҷҷат аст, ман бори дигар ба шумо мефаҳмонам, яъне нишон диҳам ки хубтар мешавад ки шумо фаҳмед ки ҳамон СНИЛС чи аст. ман ҳамин саҳифада ки вақте ки шумо бошед, дар вақти ҳамин СНИЛСа зер ки кардед, ан ҳамин СНИЛС аст. СНИЛСа фақат фаромӯш насозед ки СНИЛСа ки медиҳад. СНИЛСа пенсионный фонд метиҳад, ҷои пенсия. идорае ки нафақа доир ба нафақа аст, пенсионный фонд, фонди нафақавӣ. муроҷиат кунед, ҳамон СНИЛС бояд бошад. яъне ки шумо паспорт, регистратсия, СНИЛС ва электронни почта дошта бошед. агар сарфам равед, худатон кушоед дар ҳамин интернет. на сарфам наравед, ҳатман МФЦ равед, ба шумо мефаҳмонанд. ҳатман ин саҳифаро бояд дошта бошед. ин дар хона нишаста ба воситаи телефон метавонед ҳамаи кори худро буд кунед. сарсону саргардон ба идораҳо намеравед ва ғайри ин. метавонед ки вақте видеоро тамошо кардед, ба дигар ҳамватанон падилица кунед ва дигар ҳамватанонро дастгирӣ кунед, дигаронро фаҳмонед. на ҳама русӣ медонанд, на ҳама интернет медонанд, на ҳама қонуну қоида медонанд. дастгирӣ кунед якдигарро, то ки азият накашанд. онҳо низ ёд гиранд ва инам як кори яъне неке мешавад. барои ҳамин падилица кунед ба воситаи телефону, дигарон видеоро бинанду истифода баранд. нафароне ки обуна бошед, яъне подписат кардагӣ бошед дар канали ман, видеоҳои ман автоматически ба шумо меравад. агар ки хоҳед, марҳамат, подписат кунед, обуна шавед, тамоми видеоҳои ман автоматически ба шумо меравад, мебинеду истифода мебаред. дар амони худованд бошед, бо мо бошед.